салом дӯстон, сарнавишти Ювентус метавонад дар Англия такрор ёбад. Премер-лига дастаи Манчестер Ситиро ба қалобиҳои молиявӣ айбдор мекунад. Гап дар бораи солҳои 2009-2018 меравад. На яку, на ду. Сухан дар бораи беш аз 100 номгӯи қалобиҳо рафта истодааст, ки Ситиро бо он айбдор мекунанд. Агар гуноҳи Манчестер Сити бо далелҳо собит шавад, пас ҷазоҳои гуногуни ин дастаро интизор ҳастанд. Аввалтар аз ҳама ин метавонад ситонидани холҳо бошад. Ман Сити, ки барои қаҳрамонӣ мубориза мебарад, метавонад ба миёнаи ҷадвал партофта шавад. Баъдан кор метавонад ҳатто то ба он равад, ки дастаи шаҳри Манчестерро ба дивизионҳои пасттар равон кунанд. Дидани Гвардиола ва Холланду Де Брюйне дар чемпионшип киногӣ хоҳад буд. Кансело дар вақташ думро худа кард, вале дастаи Лудогорес бояд эҳтиёт шуда истад, ки одамони боло маблағро гирифта ҷазо додани дастаҳои майдаро хуш доранд. Бо ин хабар оғоз мекунем ба видеои имрӯз, ки охирин навигариҳои футболиро дар бар мегирад. Бо як лайк ва подписатсия ба канал метавонад яке аз дӯстони мо бошед. Дӯстон, ба наздикии Лигаи Чемпионҳо бармегардад, аммо то он вақт шумо метавонед бозиҳои Кубоки топ-5 чемпионатҳои Аврупоиро тамошо кунед. Марсел дар майдони худ ПСЖро пешвоз мегирад. МЮ серияи ғолибиятҳои худро кӯшиш мекунад дар бозӣ бо Лидс давом диҳад. Дар ҷоми ҷаҳони клубӣ бошад, Реал Мадридро рақобат бо Ал-Аҳлӣ интизор аст. Чӣ гуна сюрпризҳо моро дастҳо тайёр карданд? Тамошои бозиҳоро бо 1х боз ҳам ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дуниё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Юрген Клоп аз вазифа барканор карда намешавад. Аз ҷониби роҳбарияти дастаи Ливерпул боварӣ ба Юрген Клоп 100% аст. Дар ҳамин шаб рӯз новобаста ба тамоми мушкилиҳое, ки дастаи мерсадӣ дорад, роҳбарони он ба ҷустуҷӯи сармураббии нав машғул нестанд. Агар лозим шавад, қарордоди Клоп метавонад бозам тамдид шавад. хотиррасон кардан ба маврид аст, ки қабл аз оғози мавсими ҷорӣ шаҳрномаи Клоп метавонист ба анҷом расад, аммо ӯ ба хулосае омад, ки корро дар сафи сурхпӯшони Мерсисайд идома бидиҳад. Дар ҳамин ҳол суханони собиқ бозингари дастаи Ливерпул Ҷейми Каррагер ба хотир меояд, ки чанде пеш гуфта буд: агар ман мешудам, аввал дар бораи гум кардани дигарон аз Ливерпул андеша мекардам ва пасон дар бораи аз вазифа барканор кардани Клоп фикр менамудам. Яъне Каррагер айбро на дар Клоп, балки дар роҳбарияти даста ва шояд чанд футболбоз бинад. Аввалтар аз ҳама гап сари роҳбарияти Ливерпул меравад, ки барои қавӣ гардонидани ҳайят 20 дирҳам сарф намекунанд. Шумо мегӯед охир ина Гакпоро овардан ку, аммо Гакпо нолозимтарин футболбоз барои Ливерпул дар ҳамин шаб рӯз буд. Ӯ гӯё ба хотири диққатро аз Нунес ба дигар тараф бурдан харид карда шуд, чунки ӯ ҳам ба мисли Нунес аз 2 метр тӯбро ба дарвоза ворид карда наметавонад. Фикр дорам бисёриҳо бо андешаи Каррагер розӣ шуда метавонанд. Клоп чанд сол аз ҳамин ҳайати дошта максимум натиҷа гирифт. Клоп бузург аст, аммо бо ҳама бузургиаш ӯ аз гурба шер сохта наметавонад. Барои дастаро дар сатҳи боло нигоҳ доштан, клуб бояд дар ҳар равзанаи трансферӣ 3-4 футболбозро дар мавқеъҳои гуногун бихарад, ҳайатро қавӣ намояд. Барои курсиҳои эҳтиётӣ бозингарон бояд оварда шаванд. Иқтидори даста бояд рӯз то рӯз пурзур шаваду ҳаят васеъ. Аммо дар Ливерпул ҳамааш баръакс шуд. Шумо гуфта метавонед, ки аз ҳайати захиравӣ дар бозиҳои Ливерпул, ки метавонад ба майдон ояду рафти бозиро дигар кунад. Ҷеймс Миллери бечора ягона нафарест, ки ба хотир меояд. Агар ҳамин суолро дар бораи Манчестер Сити бидиям, шумо дарҳол 4-5 футболбозро дар як дам мегӯед. Фарқият ҳамин аст. рӯзи охирони трансферии зимистонаро ба хотир меорем. Челси Энсо Фернандес, Тоттенхем Педро Поро, Арсенал Жоржино, Ливерпул шаҳрномаи нав бо Ҷеймс Миллер. Барои ҳамин роҳбарияти дастаи Ливерпул Клопро аз вазифа барканор намекунад, чунки айб дар Юрген нест, айб дар худи роҳбарони даста мебошад. Онҳо як нафари дигарро ба ҷои Клоп оранд, ӯ худаш баъди 3 рӯз меравад. Ин Клоп аст, ки бо ҳама дӯсту бародар шуд. Мухлисон ӯро дӯст медоранд. Ливерпул барои ӯ хона шуд ва ӯ аз ин даста нарафт, вагарна тобистони соли ҷорӣ беҳтарин имконияти рафтан барои ӯ фароҳам омада буд. Акнун суоли матраҳ ҳамин, ки оё Клоп Ливерпулро ба қулҳои баланд баргардонида метавонад ё ин ки не? Инро танҳо вақт нишон медиҳад.
қаблан хабар дода шуда буд ки дастаи Ювентус шартномаи ҳамкориро бо нимҳиматгари фаронсавӣ Пол Погба бекор мекунад. Акнун расман маълум шуд ки Пол дар Ювентус мемонад. Дастаи шаҳри Турин ин хабарҳоро рад кард ва изҳорот дод ки Погба корномаи худро дар сафи онҳо идома медиҳад. Ҳамчунин дар матни он омадааст ки айни замон дастаи Ювентус ҳатто дар бораи ин андешаам надораду дар бошгоҳ чунин вариантро ягон бор баҳсу мунозира накарданд. Мушкилои дастаи шаҳри Турин айни замон на дар Погба, балки дар ҷадвали серия А ҳастанд. онҳо метавонанд ба қисмати поёнии ҷадвал раванд. Барои ба даста кӯмаки бозингарони бо маҳорат лозим аст. Яке аз чунин футболбозон Пол Погба буда метавонад. футболбози фаронсавӣ бо сабаби осебаш дар мавсими ҷорӣ дар бозиё нест. ӯ дар ҷоми ҷаҳонам иштирок карда натавонист. бисёриҳо аллакай Погбаро аз қатори беҳтаринҳо хат заданд, аммо Пол метавонад дар майдонҳо рақобатпазир будани худро собит кунад. барои ин лозим аст то сараввал саломатии нимҳиматгари фаронсавӣ барқарор шавад. ӯ тамоми нозу ноз ва танбалиашро монда собит кунад ки то ҳол метавонад яке аз беҳтаринҳо бошад. Ювентус ба ӯ умед дорад ва ҳарчи зудтар баргаштанашро интизор аст. мухлисон бошанд ба ин бовар надоранд ва мегӯянд ки Погба танҳо пули туриниҳоро мехӯраду тамом. ӯ дигар рақобатпазир нест ва ҳарчи зудтар дастаи Ювентус бояд аз ӯ халос шавад. Погба дар мавсими ҷорӣ бо сабаби осебаш ягон дақиқа дар майдон набуд. Мейсон Маунт бар он назар аст ки ӯро дар дастаи Челси қадр намекунанд. Футболбози хатти нимҳимоя мехост ки маоши ӯ 3 маротиба боло бурда шавад. айни замон дастаи Челси чунин имкониятро дорад. гуфтушунидҳо бо футболбози англис ҳатто оғозам шуданд ва аммо дар равзанаи хариду фурӯши бозингарон ин гуфтушунидҳо дар пауза монда шуданд, чунки лондониҳо ба корҳои дигар машғул буд. харидани бозингарони нав овардани Энсо Фернандес ин масъалаҳое буданд ки бояд пеш аз ҳама лондониҳо ҳал мекарданд ва пасон ба кори Маунт машғул мешуданд. айни замон гуфтушунид байни ҷонибҳо дар ҳолати қаблӣ қарор дорад. гап сари он меравад ки Челси ба Маунт маоши хеле камро пешниҳод намуд. маоши кам гуфта дар қиёс бо дигар футболбозони Челси дар назар дошта мешавад. бозингарони нави Челси аз ҷумла Раҳим Стерлинг ба маротиб аз Маунт маоши калонтар мегирад. айни замон Мейсон дар Челси дар як ҳафта 80 000 фунт стерлинг кор мекунад. ӯ мехоҳад ин маблағ ба 220 000 дар як ҳафта боло бурда шавад. Челси бошад кӯшиши онро дорад ки бо нимҳиматгар забон пайдо кунад, вагарна тобистон метавонем шоҳиди рафтани дастпарвари Челси аз Стенфорд Бридж шавем. Филиппи Каутино дар Астон Вилла то ҳол қарор дорад. агарчи дар Англия равзанаи трансферӣ тамомом шуда бошад, ин бозингар метавонад аз Албиони Туманпеч равад. дастаи Галатасарай барои қавӣ кардани хатти ҳамла ва нимҳимоят чандин бозингаронро аз дастаҳои кишвари Англия ба сафи худ ҷалб кардани аст. дар бораи рафтани билоэҳтимолии Пулишич шумо аллакай хабар доред. вазъияти Каутино аз Пулишичам бадтар аст. агар мушкилиҳои бозингари амрикоӣ бештар ба осебҳояш рабт дошта бошанд, пас проблемаҳои Филипп сирф футболӣ ҳастанд. ӯ дар Англия рақобатпазири худро нишон надод. ӯ наемери бошад ба хулосае омадааст ки бо ин футболбоз кор нахоҳад кард ва ба ӯ умед надорад. қадами якуми халосшавӣ аз бозингари бразилӣ ин равон кардани ӯ ба дастаи Галатасарай ба иҷора мебошад. тобистон бошад варианти фурӯхтани ӯ пайдо мешавад. гуфта мешавад ки дастаҳои Бразилия мехоҳанд бо нархи на он қадар гарон Каутиноро ба ватан баргардонанд. дар равзанаи зимистона ӯ метавонист ба Бразилия равад, вале бо сабаби гарон будани нархаш клубҳои бразилии футболбозро нахариданд. варианти ба арендаи дастаҳои кишвари Бразилия ҳам рафтан вуҷуд дорад. ба ҳамин тамом воридонам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо бисёр вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.